ширин чӣ шуд духтарам? барои чӣ маро бедор накардед? ба шумо кӯмак мерасондам. ман аллакай тамом кардам. ана бин чӣ хел мураббои бомаза омад, мисли асали тозаи кӯҳистон. барои чӣ ту хоб нестӣ? дар бораи чӣ фикр мекунӣ? фикри ҳама чиро мекунам. фикри зиндагиамонро, фикри падарам, бародаронам, фикри шумо роҷа. аз банкамаҳкамкунии зиёд дастонатон хаста шуданд, мисли dastoни биби Аламбия. рост гуфтӣ. ман аҳамият ҳам надодам. дастони биби Аламбият дар ёд дорӣ? ҳа, ёд дорам. ман мехоҳам ки шумо зиндагии хуб дошта бошед. магар зиндагии мо бад аст? не, лекин шумо сазовори аз ин ҳам бештаред. ташаккур. ташаккур духтарам. ташаккур. лекин барои ин ту бояд маълумоти хуб гирӣ. ана акнун рафта хоб кун. якдам пас субҳ медамад. рав хоб кун. Dada vardı. Xo'p kardi. Bura furu. ширин хайр, ман меравам. ҳамсоя интизор аст. барои устоо хӯрокро тайёр кардан фаромӯш накун. майлаш? Kaçma. Yak. Çoğu vardı. Şet bas. سبز بلغاری нархҳои имсола аз порсола қиматтар аст. сабрина, ту барои чӣ инҷо бекор истодаӣ? кани ба мамлакат холат ёрдам расон. арӯси шумо беҳтарин ёрдамчӣ аст. бе ёрдами ӯ ман ҳатто нисфи корамро намекардам. меҳнатӣ буданашро худам ҳам медонам. барои он ки худам ӯро интихоб кардам. ба ҷои раҳмат фақат гапҳои дар бораи таҳсил мешунавам. ӯ олим шудан мехоҳад, профессор, то ин ки шавҳараш ба сӯяш аз поён ва боло нигоҳ кунаду ман чой дам кунам ва набера нигоҳ кунам. ва боз барои таҳсил пул ҳам дар кор аст. не очаҷон, чӣ хел профессор? ман танҳо мехоҳам ки касб омӯзам. ин ягон ҷои бадӣ надорад. барои чӣ? масалан ман ягон маълумоти олӣ надорам. хайр чӣ? магар шароити зиндагии ман бад аст? магар ман зару зевар надорам? маълумот барои занҳое ки бадбахт ҳастанду аз ягон ҷо умед надоранд, ба ҳеҷ ки дар кор ҳам нестанд. ман чунин профессорҳоро зиёд дидагиам.
ҳамаашон пиру хору танҳоянд. ҳамсару модар будан дар зиндагӣ беҳтарин касб аст. хубтараш мисли шумо хӯрокпазиро омӯзад? ман маълумоти олӣ дорам. касби ман технолог. хайр, агар маълумоти олӣ дар зиндагиаш ягон ёрӣ расонад, ман розӣ. ассалому алайкум марди накӯкор. ва алайкум салом холаҷон. аҳволат чӣ хел бачем? шукри худо. зану фарзандот созме? шукр. барои ман хлеб мондӣ? албатта холаҷон. марҳамат, барои шумо як дона хлеб мондем. гиред. барои чӣ якта? охир ман ҳама вақт дутта мегирам. ту чӣ фаромӯш кардӣ? охир холаҷон, имрӯз мӯйсафедҳо бисёр омада буданд, ҳамашро гирифтанд. кадом мӯйсафед? аз куҷо ин қадар мӯйсафеди бисёр? охир онҳо фиреб мекунанд, шояд оё аз дигар маҳалла бошанд. ту бошӣ ба онҳо бовар мекунӣ. дигар нони мана ва ёба нате, фаҳмидӣ? чиҳо мегӯед холаҷон? кампири мӯйсафедҳо солхӯрда буданд. ту чӣ одамшинос? шояд онҳо назди ту дурӯғ ба дурӯғ мебиёяну дурӯғи сарашонаю дасташона меларзонанд. ту бошӣ бовар мекунӣ. худашон бошанд дар як канор мошин дорану маъшуқаи ҷавон. гап додед холаҷон. ханд механди, механди. медониме ки зафар мехоҳад мағозаи туро шикаста ба ҷояш тарабхона созад. ба кадом пул месозад? медоними? ҳуҷҷат дорад минеми? ханд, баланд ханд. ман худи ҳозир ба назди нозири минтақавӣ рафта масъаларо кӯндаланг мемонам. бунёди сохтмони фурӯши чакана дар кадом асос? механди, ханд. апай мамлакат, шумо бояд цехи консервабародиро кушед. бовар мекунӣ ин орзуи ман аст. пас чаро намекушед? акай зафар зид аст? не, зафар зид нест, лекин ман намедонам аз чӣ сар кунам. баъд дастам ба ин кор намерасад. шавҳари ман ҳам розӣ аст ки ман ҳам кор кунаму ҳам хонам, лекин модараш розӣ нест. ӯ мегӯяд ки дар ҷои аввал бояд оила бошад. азизам, хавотир нашав. дар мавриди оиладорӣ ӯ ҳақ аст, вале дар замони мо зан бояд ҳам кор кунад ва ҳам хонад, ба хотири он ки фарзандро дуруст тарбия кунад ва бо шавҳараш дастгири якдигар бошад. ин оиларо мустаҳкам мекунад. рост мегӯед. аз шавҳарат хоҳиш кун ки бо модараш суҳбат кунад. ман боварӣ дорам ки ҳамаш нағз мешавад. миқдори банкаҳо ҳамон қадаре шуд ки ман дар назар доштам? ҳа, як ба як. ман ҳатто шубҳа надоштам. пас барои кори имрӯза ман бояд ба шумо ҳамин қадар маблағ диҳам. аз дафъаи гузашта ман аз шумо қарздор ҳастам. дафъаи оянда ки омадед муробопазӣ ҳисобу китоб мекунем. майлаш. ҳоло инашро гиред. ташвиш накашед. саломат бошед. вабай фирӯзаҷон, ҳатман пагоҳ ҷамъ мешавем. салом алейкум. лейтенанти калон фармонов. исто, дақиқа исто. чӣ гуфтӣ наза? лейтенанти калон фармонов.
برای چی رسمی با من گام میزنی؟ یا اومده که ما رو حبس کنی؟ ба шӯъбаи минтақавии мо оид ба сохтмони ғайриқонунии шумо хабар расид. غیر قانونی از کی؟ гуфта наметавонам. ман бояд пайгирӣ кунам. اوه آرتیستی. وانمود میکند که در حیرت است. جای تو صحنه تئاتر یا کینو است. شیرین اونجا تو اینجا بیار. انا اونجا تو رفیق لیتنانت کلان پیگیری کنید. ҳамаи ҳуҷҷатҳо қоидавист. бубахшед барои ташвиш. این خیلی نمیشود. رفیق لیتنانت کلان بلندتر گوید که همه شنوند. ҳамаи ҳуҷҷатҳо қоидавист. سلامت باشید. шумо кай вақт ёфтед ки ҳуҷҷатҳоро тахт кардед? دختر جان تو حالا پدرت رو نمیدونه که با چی کارها قادر است. گیر یک کار سر کن. کار سر کن. ҳозир дада. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. ширин модарат дар хона? ҳа, дарояд. оча, наздатон меҳмон омад. ассалому алайкум. салому алайкум мавлидахон, чӣ хел шумо? салом мамлакат. мо назди шумо мехоҳам шуморо бо дугонаам шинос кунам. мо бо як нияти хайр омадем. шумо мураббо фармоиш медиҳед? шумо зани шухтабиат будаед. хай мураббо бошад мураббо. марҳамат гузаред. раҳмат. гузаред. дароед. марҳамат. ин кас дугонаи ман гавҳарбону. дар бозори корвон 3 мағоза доранд. 2 тоаш масолеҳи сантехникӣ ва 1 тоаш либоси занона. ширин, компот биёр. ҳавли ҳамон калон аст. 12 сотиқ. 2 хона дорем. якташро имсол андохтем. 2 ошёна дорад. гаражи зеризаминиам ҳаст. чӣ гӯям, ҳама чизи хона тайёр. ҳатто мебахшед, дандоншӯякам ҳамин ранги кафил ба мо наздик карда гирифтем. шарт нест ки шумо хароҷоти зиёд кунед. як рахти хоб, як қолини калон, як яхдон. фикр мекунам ҳамин чизҳо бошад бас. боқимондааш дар хона ҳаст. рахти хоб, яхдон. шумо чиҳо мегӯед? хоҳарҷон, ошмӯзиқ нашавед. ба хотири хушбахтии духтари ягонаатон бояд каме харҷ кунед. ман ба гавҳарбону фаҳмонда будам ки оилаи шумо гарчанде бой ҳам набошад, вале хеле бомаърифат ҳастед ва духтарро дуруст тарбият кардаед. бале, ман як
писари нозанин дорам. Мана сураташа бинед? ба наздикӣ ба сари баланд хизмати модар ватана карда омад. бисёр ҷиддӣ аст. мехоҳад ки бо тиҷорат машғул шавад. медонед, як шиносам мехост бо ман хештаборӣ кунад. ҳатто мошин тӯҳфа карданӣ шуд, вале бачаи ман рад кард. рости вай духтар он қадар зебо ҳам набуд. намефаҳмам барои чӣ шумо ин гапҳоро ба ман мегӯед. охи шумо ин қадар духтари нозанин доред. барои ҳамин. духтарҷон, чанд солаи духтарҷон? 17 сола. синну солаш мувофиқ. ширин ба хонат рав. мавлудахон, инҷо чӣ нофаҳмие шудааст. духтари ман бояд ба донишгоҳ дохил шавад. не мо ин қадар интизор шуда наметавонем. мамлакат, шумо хуб фикр кунед. оё ин хел оилаи серу пур боз ба духтари шумо меафтад ё не? мо барои ширин аз турсия ҳамин қадар тилло харидем ки дар ҳайрат мемонем. бале. ташаккур мавлудахон. ҳамин ки вақташ омад, худаш медонад бо ки хонадор шавад. шумо тасаввур намекунед ки чӣ хел хушбахтиро рад мекунед. медонед, ман барои духтари шумо 50,000 қалин медиҳам. хеле нарха дар шаҳр ҳеҷ кас намедиҳад. ташаккур. лекин мо дигар нақша дорем. шарманда карде дугона. раҳмат, вале ягон кас гапи мана рад карда ки набуд. илтимос, хафа нашавед. духтарамон бояд хонад. инҳо кӣ буданд? ширини мо калон шудааст. исто ин чӣ ранги олӣ? арғонӣ? маҳз ман ан мехел ранг мехостам. мағозаи арғувонӣ? шумо ин намудро дар куҷо дидед? надидам. касеам надидааст. барои ҳамин дар ёди ҳама мемонад. духтарам, ту кората давоми ман ҳозир меояд. зебо, ҳамин хел оҳиста омадӣ ки ҳис накардам. биёшин. ҳа, хаб будам дар омадам ки падарам набинад. ӯ ба мо хашм дорад. шарм медорад ки падари туро ранҷондааст. дадаи ман ҳам зиқ аст, вале вонамуд намекунад. алби ҳарҷушон аст. ма ба ту лимонад овардам. хунук аст. мехоҳӣ? оҳ, бомазза. биё зебо даро. ва чӣ хел тукуни калон. ин сафед мешавад? не, биё ман ба ту нишон медиҳам падарам чиро интихоб кард. чӣ ҷои нофаҳмо аст? салому алайкум. ширин, ду бараш 8 метри ба 12 ҷамъ кун. 20. 20. акнун ба 3 зарб кун. ин баландӣ аст. 60.
илова кун. чиро ту чӣ мактаб нахондӣ? берун ранг намекунӣ? 120. дуруст. мактабро ан ҳамин хел бояд мехондӣ. хай кани 743 аз 7ро ба 348 аз 4 зарб занем чанд мешавад? 259,105 бутун аз 108. дуруст. офарин. خشرین من رفتم. гурехт ӯ ба фаррух махқул аст. мехоҳад ки ро ба занӣ гирад. интихоби олӣ. ман розӣ. ин хел келини босавод зеби хонадон аст. чӣ? бо ҳамин карим хеш шавад? ягон вақт зафар, ту чӣ хел тавонистӣ ки дар як муддати кӯтоҳ ҳуҷҷатҳои мағозаро тахт кунӣ? азизам, мисли маҳтоб шудӣ ку? ту маро то ҳоло ҳам намешиносӣ. одам бояд донад ки кай, ба кӣ ва дар кадом ҳолат муроҷиат кунад. ту инро аз куҷо медонӣ? ман бисёр чизҳоро медонам, фақат намегӯям. рубобро ёд кардам. рубобро ба ман диҳ. خوب شیرین